бахшида ба рӯзи модар дар кохи дӯстии шаҳри турсунзода чорабинии фарҳангӣ ва бо тантана баргузор шуд. дар ин чорабинӣ фаъолзанон, бонувон ва модароне ки дар бахшу сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода маориф, тандурустӣ, хоҷагии халқ кору фаъолият доранд даъват шуда буданд. дар оғоз роҳбарияти шаҳр тамоми занону бонувони шаҳри турсунзодаро бо рӯзи модарон ки ҳар сол 8 март таҷлил карда мешавад табрику шодбош гуфт. ба ҳар яки шумо дар зиндагӣ сарбаландиву хушбахтӣ ва хонаободиву саодати рӯзгорро таманно намоям. муҳтарам пешвои миллат, вобаста ба зарурати иваз намудани рӯзи 8 март, рӯзи занон ба рӯзи модаронро чунин иброз намуда буданд. мо ин рӯзро махсус чунин ном ниҳодем то эҳтироми амиқу арзгузории хосаи худро ба бузургиву зебоӣ ва азамату ситоиши модарон, яъне офарандагони ҳаёти инсонӣ собит созем. чӣ қадар суханони бузургу муқаддас. дар ҳақиқат ҳар як мард, алалхусус мардоне ки дар толори имрӯза нишастанд, тасдиқ мекунанд ки кори мард безан пеш рафта наметавонад. шоири диёрамон Мирзо Турсунзода дар васфи зан гуфтанд: зан набошад зебу зинат нест дар маъвои мо, ҳуш дар сар, равшанӣ дар дидаи бинои мо. зан набошад нест дар рӯи замин нақши ҳаёт, дон ки безан то абад дар гил бимонад пои мо. ё ки лоиқи зиндаёт, гар намегӯди ту як тои дилам, кай чунин маҳбуби мардум мешудам. ман бори дигар ҳар яки шуморо ба ин рӯзи фирӯз табрику таҳният гуфта ба шумо хушбахтии зиндагиро таманно мекунам. муборак бод рӯзи 8 март, рӯзи модарон. номбурда изҳор дошт ки мақому манзалати волои модар, заҳмату шабзиндадориҳои ӯ ва рафтори неку пурмуҳаббаташ нисбат ба наслҳои башарият боис гардид ки мо модарро ҳамчун бузургтарин ва муқаддастарин инсон ҳамеша дӯст дорем ва азиз шуморем. ҳамчунин дар ин ҷамомат қайд карда шуд ки мардон аз домани поку мубораки модар ба мероҷ расиданд ва ҳеҷ пайғамбаре бемодар ба дунё наомадааст. бо мақсади эҳтиром гузоштан ба модар, сарчашмаи бузурги зиндагӣ, ҳанӯз дар гузаштаҳои дур аҷдодони мо ҳар сол рӯзи муайянро бо паси заҳматҳои беинтиҳои ӯ ҳамчун иди модар ҷашн мегирифтанд. гуфтан ба маврид аст ки бузургтарин қалб қалби модар аст, дар он ҷаҳон ҷой мегирад. модар ҳар як нияту иқдом, ҳар як рафтору кирдори фарзандашро эҳсос менамояд ва мекӯшад ки ӯро ба сӯи зиндагии шоиставу пурсаодат раҳнамо созад. заҳматҳои беназири зан модар дар ҳаққи фарзанд ҳамчунин ба хотири ободиву оромии кишвар моро водор месозад ки қадру қимат ва ҳурмату эҳтироми ӯро ҳамеша ба ҷо орем ва барои ӯ шароити мусоиде омода кунем ки дар баробари фаъолияти созандааш фарзандони солиму соҳибмаърифатро тарбия намояд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми солҳои охир як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқиро ба тавсиб расонид ки ҳамаи онҳо пеш аз ҳама барои таъмини зиндагии осуда ва баланд бардоштани мақому манзалати зан модар дар ҷомеа нигаронида шудааст. дар навбати худ роҳбарияти шаҳр изҳор намуд ки занони шаҳри Турсунзода бо саводу соҳибмаърифат, бо лоёқату соҳибихтисос
و پیشرفته او با معرفت امروز در تمام ساحه‌های خواجگی خلق شهر ترسنزاده سهم ارزنده می‌گذارند. در کارخانه و تشکیلات، زواد و فابریکه‌ها ایفای وظیفه می‌نمایند. ناگفته نماند که در فراورد این چهاربینی به یک قطار قهرمان زنان، مادرانی که امروز در ساحه‌های خواجگی خلق شهر ترسنزاده زحمت می‌کشند و برای آبادی و پیشروی جامعه سهم ارزنده می‌گذارند، تحفه‌های خاطروی، افتخارنامه و سپاسنامه‌های رهبریت شهر ترسنزاده تقدیم کرده شد. چهاربینی فرهنگی بخشیده به روز مادر در تالار کاخ دوستی شهر ترسنزاده بسا خاطرمان و دیدنی بود. صابر جان سعیدов، ظفر حسنов، شهر ترسنزاده، جهان‌نما.